салом алейкум дӯстони азиз, подписчикои азиз, хуб ҳастен, сеҳат саломат ҳастен. Рости гап, дар зиндагим ҳарчи буд гузашт, дига намехоҳам шикоят кунам, чунки тақдирсоз Аллоҳай, ҳарчи ки дар сари мо бандон меояд аз ҷониби Аллоҳай. Хайд аз сиёнкоҳам ҳарчи ки гуфтам, агар нороҳат шуда бошед дӯстони азиз, узр мехоҳам, чунки худ ман хеле танҳо ҳис мекардам ва дар ютуб вақте ки видео мекардам ё гуфтугӯ мекардам, хеле худ ман хуб ҳис мекардам, аз ҳамон хотир буд ва дига намехоҳам шикоят кардан. Иҷа дераждани ҷиҳан мои дӯстони азиз хайнамхали ташкилӣ кардан барои меҳмонои очагӣ, бивию бовою арӯсталбону ҳамхалӣ доштанд. Хай дӯстони азиз, инаҷа гулакҳоро беру буровардагӣ да тиреза гулакҳошон шукуфта. Як рӯз бо насиб гулакҳошона сиёнка мекунам. Аку бачаш 6 сола шид, худованд умри дароз битияша, додарам дилсӯзай, ҳамада хизматгорай, бачашам ранги худаш дилсӯз шава, хизматгор шава, дар бари дадаш боша. Дар рӯзи зодрӯзуш апам салат кадай, хай бо мо айлавуш хурдем, ноидагӣ кардем, пешай меҳмонон омаданд. Торти хонагӣ накардем, торти магазинӣ харидемша. Дӯстони азиз, бачаҳо мане кем файрод накардам, рости гап мактаб мехонанд ва биёянду рӯз местан намеранд. Ҳамон хотир хай бачаҳо мана гуфтам, дераждениҳои худшон шава насиб, худо хоҳа розӣ боша, шароит боша, дераждениҳои худшона мекунем, сиёнка када роҳи бо дар ютуб мепартом. Дӯстони азиз, иҷа моҳӣ гирифтем, рости гап моҳия харидем, килои моҳӣ 70 сум будай, 55 через ҳамсоя шинос доштай, через ҳавай харидем. Хай ин маъракаи чизошона занаки ҳамсоя меоя, моҳӣ бирёну ошову авқотшона ҳамсоя мекуна, худованд ҳидояташ куна, азаш розӣ боша худованд. Хай намухали дӯстони азиз, инаҷада ош кардам, ҳам барои деражденӣ гуфта, ҳам барои меҳмон, ака ҳамчун ифтор гуфта, ҳамон хай меҳмоная файрод кардану дераждениро як-якбора гузарондан. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда худованд нигаҳбон бошадтона. Дӯстони азиз, хайр, тансияту хонаобод бошед, марҳамат биёед. Наи дераждени зодрӯзи ҷиҳани мо хушомадед. اینجا در ششلیک میپزیم. این ورقه تو؟ یادی نگم کردیم. آیدر پشکی گرفته. به من آیس سیم کشید. باز به؟ ای. این الو داری. ایناش. اینا چه رزین؟ اینا رزین. رزین که چه چوب وقت میچاس. روی رزین. اون دار گرفت. رزین. خفه. Ой, да, болой ала оно моне. Кама ала осо. Дитя дига мода. Олдар медим. Олио ча лахча беша ба сихо мемуния. Далаша хай кала ҷавзата. Бадоне. Акимартилос. Кумуро кани кумуро. Не, кабаса саи. Я Дивайор да мефазонша. Ина. Дата гуши дада мало караги раха. Ира дата гуш караги табакара караги. Байта гуш. Технолог. Ада кижо? Да, да дражен баба мата гуш шалокар. Охе ада кижо? Ава надане. Баба на. Боя будна кардуна. Шашлик кабине наси хурд на андозем. Гуш гуш на. Аталалала. Алалала. Арвази. Burada. Ya şimdi kim dedi ya lo mu? Aktırıklarını beğendim. Ya tabii ya.